салом дӯстон, айни замон дар байни дастҳои топ барои ду ним ҳимоятгар Давудави Калон аст. Дар розанаи трансферии зимистона маҳз барои ҳамин ду кас томи дастҳои топи аврупоӣ аз ҳамаи намуд силои худ дар бозори трансферӣ истифода мебаранд. Гап сари Ҷуд Беллингем ва Энсо Фернандес меравад. Барои онҳо Ливерпул ва Реал Мадрид муборизаи беамон бурда истоданд. Яке аз Англия ва дар Олмон бозӣ мекунанду дигаре аз Аргентина буда дар Португалия ҳунари худро санҷида истодааст. Мо имрӯз охирин навигариҳоро дар бораи ин ду бозингар ба шумо мерасонем ва хабарҳои дигарам ҳастанд ки дар чанд соати охир собонаҳои машҳур нашр карданд. Дӯстон, чемпионати Фаронса ва Испания имшаб бармегарданд ва моро як қатор топ рақобатҳо пеш аз соли нав интизор аст. Тамошои ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар 1x регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Энсо Фернандес беҳтарин бозингари ҷавони чемпионати ҷаҳон шуд. Беллингем бошад ба мунтахаби берангу нури Англия зебогиро замъ кард. Агар ӯ ва Сака намешуданд, шояд англисо аз худ бозии бадтаринро дар хотираҳо мегузоштанд. Беллингем байни ду даста бояд интихоб мекард: Ливерпул ва Реал Мадрид. Чунон ба назар мерасад, ки нимҳимоятгари англис аллакай интихоби худро намудааст ва он ба фоидаи дастаи кишвари Англия нест. Гапу чап ҳамин, ки Ҷуд ба роборати Ливерпул рӯ шуд ишора намудааст, ки барои идомаи карьераи худ дастаи Реал Мадридро интихоб кард. Ин маънои онро дорад, ки акнун Ливерпул диққати худро ба тарафи Энсо Фернандес равон мекунад. Интихоби якум барои мерсайдиҳо Беллингем буд. ӯ ки мадридиҳоро интихоб кард, пас Ливерпул бояд талоши онро кунад, ки Энсо Фернандесро аз даст надиҳад, ки кафолат дода метавонад, ки Энсо аз Ҷуд заифтар аст. Шояд ягона бартарии Беллингем дар пиари хуби ӯ бошад. Аз нуқтаи назари маҳоратҳои футболӣ ҳар дуи футболбоз шояд дар як сатҳ қарор дошта бошанд. Вақт нишон хоҳад дод, ки кадоме аз онҳо дар китоби футбол саҳифаҳои бештар хоҳанд дошт. Беллингем дар теория интихоби дуруст кард. Хатти нимҳимояи Реал марҳилаи аз як насл ба насли дигар гузаронида истодааст. Чуамени, Камавинга, Валверде ва акнун ба онҳо Беллингем ҳамроҳ мешавад. Хатти марказии Реал Мадрид ояндаи неку дурахшон дорад. Вақтҳои охир бозингарони ҷавоне, ки ба Реал оҳиста-оҳиста пеш мераванд ва мавқеи худро дар ҳаят пайдо мекунанд. Гуфта мешавад, ки муҳити Реал барои ҷавонон хеле созгор аст. Бозингарони бо таҷриба аз қабили Модрич, Крос, Бензима ва дигарон ба ҷавонон мисли бародари хурдӣ муносибат доранд. Агар Родриго дар Реал писари Модрич бошад, пас Беллингем бояд писари Крос шавад. Замони Маурино чунин гуфта буд: ба ман 11 аз пилукета диет ва ман Лигаи чемпионҳоро мегирам. Сармураббии нави Челси Грэм Поттер бояд гапи дигар дошта бошад: ба ман 11 Фафана диет ва ман дилхоҳ ҷоизаро бо Челси мегирам. Дастаи шаҳри Лондон дар бораи гузариши датро Давид Фафана расман хабар дод. Кӯшиш накунед, ин ном ба шумо ҳеҷ чиз нахоҳад гуфт. Маълумотро дар бораи ӯ байни мухлисони тоҷик пайдо кардан номумкин аст, чунки ҳеҷ кас дар Тоҷикистон чемпионати Норвегияро тамошо намекунад. Фафана ҳамлагари Кодиювари ҳамватани Драгба буда дар дастаи Молдеи Норвегия то ҳамин дам бозӣ мекард. Бозингари мазкур танҳо 20 сол дорад. Соли 2021 дар 18 бозӣ футболбози мазкур ягон гол назад, аммо соли 2022 ӯ беҳтарин нишонзани дастаи Молде шуд. Чемпионати Норвегия ҳар сол як маротиба доир мешавад ва чемпионати соли 2022 аллакай ба анҷом расидааст. Фафана 15 голро ба номаш сабт кард. Акнун биёед андеша кунем, ки ба Поттер ӯ чӣ лозим мешавад. Айни ҳол барои дастаи Челси натиҷа лозим аст. Фафанаро баҳо гузоштан бо як мавсими хуб дар чемпионати Норвегия хеле душвор аст. Ин дар ҳолест, ки бозингарони ҷавон чанд вақти охир ба мутобиқшавӣ дар Премер Лигаи Англия мушкилӣ доранд. Алахусус дар Челси ӯ на танҳо бо мушкилии мутобиқшавӣ сар ба сар мешавад, ҳамчунин ба фалсафаи нави бозӣ ва барои худ бегона дохил мешавад. Шояд лондониҳо ин бозингарро ба аренда фиристонанд ва пас он ӯро дар оянда баргардонанд. Бо эҳтимоли зиёд ин трансфер бо умеди оянда аст, на барои мавсими ҷорӣ. Челси бояд дар розанаи зимистона як ҳамлагари дигарро ҳам ба сафи худ ҷалб кунад, то дар рафти мавсими ҷорӣ натиҷаҳои даста беҳтар шаванд. Барои Фафана Давид дастаи шаҳри Лондон ба Молде 12 миллион евро пардохт кард. ӯ 1 январи соли 2023 ба сафи лондониҳо мегузарад. Дастаи Кристал Пэласи кишвари Англия дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав аст. Улфирд Заҳа дар ин тим дар хатти ҳуҷум дар танҳоӣ аз ӯҳдаи кор набаромада истодааст. Барои ин ҳам
лондониҳо таваҷҷӯҳи худро ба тарафи Испания равон карданд. Яго Аспас аз Селта барои Кристал Пелас метавонад варианти хеле хуб дар хатти ҳамла бошад. Собиқ бозингари рус Александр Мостовой ки замоне дар Селта медурахшид, Яго Аспаро аз ҷиҳати муҳимият барои клуб аз худ боло гуфт. Воқеан барои мухлисони Селта Яго Аспас легендаи зинда мебошад. ӯ солҳои тӯлонист ки шарафи Селтаро ҳимоя мекунад ва хизматҳои бузургро барои бозии дастаи мазкур намудааст. Барои мисол дар мавсими гузашта дар 37 бозӣ Яго 18 гол зад ки ҳеҷ кас дар Селта ҳатто наздик ба ӯ нест. Кристал Пелас ният кардааст ки барои харидани ин футболбоз ба селтагиё 30 миллион евро пешниҳод кунад ва онҳо розӣ хоҳанд шуд, чун ин бозингар ҳам сину солаш ба ҷое расидааст. Ба мунтахаби Испания ба ҷоми ҷаҳон даъват нашуд. Оҳиста-оҳиста ғуруби корномааш наздик мешавад. Аз ин муфидтар пешниҳод ба офиси дастаи Селта барои Аспас шояд дигар наояд. ҳамин нақшаро дар Лондон идеалӣ мешуморанд ва бовар доранд ки Яго Аспас дар равзанаи зимистона ба сафи уқубон ҳамроҳ мешавад. Хвича Кварацхелия дар бозори трансферӣ харидорони зиёд дорад. Ба онҳо як дастаи дигари топ ҳамроҳ шуд. Ливерпули кишвари Англия омодааст то барои ҷалби футболбози гурҷистонӣ мубориза барад. Ба мухлисон, роҳбарият ва студи мураббиёни даста бозии Хвича хеле писанд аст. Харибамагон дар Ливерпул розӣ ҳастанд то Кварацхелияро дар сафи сурхпӯшон бинанд. Дар Наполи ин футболбоз дар 12 бозӣ 6 гол ва 5 асист кард. Ҳатто Марадона дар сафи Наполи чунин оғози бобарор надошт. Спалетти сармураббии Наполи ишора мекунад ки Хвича фикрронии ғайриқолабӣ дорад. Амали навбатии ӯро пешгӯӣ кардан хеле душвор аст. Аз ин лиҳоз бозингари гурҷистонӣ бо осонӣ аз 2-3 рақиб мегузарад. Легендаи Наполи Марек Гамшик мегуфт ки дар дриблингҳои Хвича содагӣ ва осонӣ дида мешавад ки ин зиннату шаомати онҳоро бештар мекунад. Клуб дар системаи худ барои Хвича мавқеъ пайдо карда метавонад ё ин ки не, ин мавзӯи алоҳида аст. Аммо як чиз дақиқан маълум ки Хвича аз як сатҳ ба сатҳи дигар бо осонӣ гузашта метавонад. Ҳеҷ кас чунин оғози бобарори Кварацхелияро дар Наполи интизор набуд. Дар баробари Ливерпул аз Англия дастаи Ньюкасл барои ҷалби вингери гурҷистонӣ мубориза мебарад ва мехоҳад бо пешниҳоди пули калон неаполитянҳоро розӣ намоянд. Наполи бошад ният кардааст ки қарордоди бозингари 21 сола то соли 2028 тамдид карда маоши ӯро 2 баробар зиёд кунанд. Ба ҳамин тамом. Боёрдам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обножнаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.